як бародар бо номи Синатлоҷон қисса мекуна, мега ака Россия билет гирифтум, хона омадам, модарам обой дида 6 қатор дуом дод ки писарҷон худоҷон соқи саломат бирай, соқи саломат ба дасти пир барбигарди биё. Рафтам ғарибӣ 2 сол меҳнат кардам, заҳмат кашидам, омадам Тоҷикистон. Аз дари хона медурам, ба садои баланд очаҷон гуфта файрод мекунам, лекин афсӯс дар ҷавоб садои очаро намешунам. охи очаи ҷонеҳӣ, ман ғарибӣ нарафтам ки биёму шуморо айдаст битам. о ман ҳоли айчеҳраи шумо сеҳ нашидам оча. о ин кӯҳҳои сарбастара чӣ гуфта баром? ин хонаи беочара чӣ гуфта даром? ин хонаи беоча мотамхонае аз хонаи беоча эвой дод гуфта баром. очаҷон рӯҳат шод бод.